кудакамро ба ягон бефарзанд детиям. аз уҳдаи кӯдак намебароям. ман намехоҳам аз баъри фарзандам гузарам. ҳар рӯз аз хонаи модарам аз дар берун мекунам. дар кӯчаҳои шаҳр ба ниқобфурӯшӣ машғул ҳастам. салом алайкум. ман Давлатова Сабоат мебошам. 27 сол дорам. дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунам. соҳиби як фарзанд. 2 сол шуд аз шавҳарам ҷудо шудагиам. хонаи модарам зиндагӣ мекунам бо ҳамроҳи акам ва янгам. дар кӯчаҳои шаҳр ба ниқобфурӯшӣ машғул ҳастам. мехоҳам ки шахсони хайрхоҳ ба ман ёрдами худро расонанд. дар хона шароити зиндагӣ надорем. шароитамон вазнин аст. аз уҳдаи кӯдак намебароям. барои харидани либос ва хӯрокааш сумам намерасад. хоҳиш мекунам аз шумо ба ман ёрдам кунед. агар имконияти ёрдам кардан дошта бошед. намедонам чӣ кор кунам. бо ин кӯдаки майда ба куҷо равам. ҳар рӯз аз хонаи модарам аз дар берун мекунам. намехоҳам дар кӯчаҳои шаҳр оварагардӣ кунам. кӯдакам тифли бегуноҳ аст. намехоҳам азоб кашад. аз ин рӯ аз шумо хоҳиш мекунам ба ман ёрдам кунед ва ё кӯдакамро ба ягон бефарзанд детиям ки хӯронда пӯшонда тавонад. ман намехоҳам аз баъри фарзандам гузарам, аммо дастам намерасад. барои нигоҳу бинаш зиндагӣ маро маҷбур кардааст. вақте ниқобфурӯшӣ мекунам, баъзе вақтҳо милисаҳо сур мекунанд. намемонанд дар кӯчаҳои шаҳр савдо кардан. ба кӯдаки майда маро ба ягон ҷо ба кор намегиранд. куҷои кор мепурсам, кӯдакатро ҷояшро ё баъд омада кор кун мегӯянд. охир касе нест кӯдаки маро нигоҳ кунад. чӣ кор кунам? аз шумо хоҳиш мекунам ба ман ёрдам кунед.